ассалому алайкум, доктор Зокир. Ва алайкум ассалам. Ман Севара аз Ӯзбекистон ҳастам. Ман 18 сола ҳастам ва мусалмон мебошам. Пештар ман ҳар рӯз 5 вақт намоз мехондам ва дуо мекардам ки аз дӯстдоштатарин бандагони Аллоҳ бошам. аммо ман як гуноҳро борҳо содир кардам. Ҳар дафъа барои бахшишаш дуо мекардам ва эҳсос мекардам ки Аллоҳ маро мебахшад. ҳар бор ба Аллоҳ ваъда медодам ки дигар ин корро намекунам. вале пас аз як моҳ боз ҳамон гуноҳро содир мекардам ва боз барои бахшиш дуо менамудам. аммо ин дафъа фикр мекунам ки Аллоҳ маро намебахшад. ман намедонам чаро наметавонам аз ин гуноҳ даст кашам, вале ман воқеан мехоҳам ба Аллоҳ наздик шавам ва аз бандагони дӯстдоштатарини ӯ бошам. чӣ қадар инсон метавонад аз гуноҳ худдорӣ кунад ва ман бояд чӣ кор кунам то ки Аллоҳ маро бибахшад? савол ин аст ки шахсе ки гуноҳ содир мекунад, сипас аз Аллоҳ бахшиш мехоҳад ва Аллоҳ ӯро мебахшад, вай эҳсос мекунад ки Аллоҳ ӯро бахшидааст. баъдан ваъда медиҳад ки дигар он гуноҳро намекунад, аммо боз ҳам он гуноҳро содир мекунад. ҳалли ин мушкилӣ чӣ аст? ҳангоме ки сухан дар бораи бахшиш меравад, барои тавба ва бахшиши гуноҳҳо 5 шарт вуҷуд дорад. аввалин чизе ки лозим аст ин аст ки шумо бояд эътироф кунед ки гуноҳ хато аст. қабул кунед ки ин кори нодуруст мебошад. дуюм, бояд фавран аз он даст кашед. сеюм, ба Аллоҳ аҳд кунед ки дигар онро анҷом намедиҳед. чорум, аз Аллоҳ тавба кунед ва аз ӯ бахшиш бихоҳед. панҷум, агар имкон бошад гуноҳро ҷуброн кунед. масалан, агар касе чизе дуздида бошад, бояд онро баргардонад. агар баргардонидан ғайри имкон бошад, пас танҳо 4 қадами аввалро анҷом диҳед. новобаста ба он ки шахс чанд маротиба гуноҳ кардааст, агар тавба кунад ва аз Аллоҳ бахшиш пурсад, Аллоҳ мебахшад. Аллоҳ дар Қуръон ба таври равшан мефармояд ки новобаста ба андозаи гуноҳ, агар инсон тавба кунад ва бахшиш пурсад, Аллоҳ ӯро мебахшад. ҳадисҳои зиёде ҳастанд ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармудаанд: агар инсон тамоми шаб гуноҳ кунад ва субҳ аз Аллоҳ бахшиш пурсад, Аллоҳ ӯро мебахшад. агар касе тамоми рӯз гуноҳ кунад ва шаб аз Аллоҳ бахшиш пурсад, Аллоҳ ӯро мебахшад. пас барои тавба инсон бояд қабул кунад ки гуноҳ нодуруст аст, аз он даст кашад, бо Аллоҳ аҳд кунад ки дигар онро анҷом намедиҳад, аз Аллоҳ тавба кунад, агар имкон бошад гуноҳро ҷуброн кунад. пас барои тавба инсон бояд: якум, қабул кунад ки гуноҳ нодуруст аст; дуюм, аз он даст кашад; сеюм, бо Аллоҳ аҳд кунад ки дигар онро анҷом намедиҳад; чорум, аз Аллоҳ тавба кунад ва панҷум, агар имкон бошад гуноҳро ҷуброн кунад. агар шахс гуноҳ кунад ва аз Аллоҳ бахшиш пурсад, Аллоҳ ӯро мебахшад. агар боз ҳам гуноҳро такрор кунад, бояд боз тавба кунад. муҳим он аст ки инсон гуноҳро сабук нагирад, пушаймон шавад ва ба Аллоҳ бо самимият дуо кунад. Аллоҳ ҳамеша мададгор аст ва ҳар шахсе ки бо ихлос тавба кунад, ӯро мебахшад. агар ту 10 бор гуноҳ кунӣ ва 10 бор аз Аллоҳ бахшиш пурсӣ, Аллоҳ туро 10 бор мебахшад. агар 100 бор гуноҳ кунӣ ва 100 бор тавба кунӣ, Аллоҳ 100 бор мебахшад. агар 1000 бор гуноҳ кунӣ ва 1000 бор бахшиш пурсӣ, Аллоҳ 1000 бор мебахшад. бахшоиши Аллоҳ ҳадду канор надорад. вале наметавонӣ гуноҳро нақша кунӣ ки ман гуноҳ мекунам ва баъд тавба мекунам, Аллоҳ маро мебахшад. ин хел фикр кардан дуруст нест, зеро Аллоҳ ниятҳои моро медонад. агар шахс ба як гуноҳ одат карда бошад ва халосӣ ёфта натавонад, бояд бо ихлос аз Аллоҳ бахшиш пурсад ва самимона қасам хӯрад ки дигар онро такрор намекунад. шояд аввал 1 моҳ аз гуноҳ дурӣ ҷӯӣ, пас аз 1 моҳ боз иштибоҳ кунӣ, боз тавба кун, худро пушаймон ҳис кун. баъд шояд 2 моҳ аз гуноҳ канорагирӣ кунӣ, пас боз иштибоҳ кунӣ, боз тавба кун. баъд шояд 1 сол аз гуноҳ дурӣ кунӣ ва дар ниҳоят аз он комилан халос шавӣ. муҳим он аст ки гуноҳро сабук нагирӣ. ҳамеша аз Аллоҳ бахшиш пурсӣ. ҳатто агар бузургтарин гуноҳро, ширк ҳам анҷом дода бошӣ, агар тавба кунӣ, Аллоҳ мебахшад. аз Аллоҳ бахшиш пурсидан хело муҳим аст. ту бояд қасам хӯрӣ ки дигар он гуноҳро намекунӣ ва Аллоҳ ба ту кӯмак мекунад. агар боз ҳам ба гуноҳ афтӣ, боз ҳам тавба кун ва Аллоҳ боз ҳам туро мебахшад. ҳатто агар миллион маротиба ҳам гуноҳ кунӣ, аммо бояд тавбаи ту самимӣ бошад
то ки Аллоҳ онро қабул кунад. Ту гуфтӣ ки эҳсос мекунӣ ки Аллоҳ тавбаи туро қабул накардааст. Шояд ин барои он бошад ки ту бо тамоми ихлос тавба накардӣ. Агар ту бо самимият тавба кунӣ, иншоаллоҳ Аллоҳ туро мебахшад, новобаста аз он ки чанд маротиба гуноҳ карда бошӣ. ҳамеша аз Аллоҳ дуо кун ки дигар он гуноҳро такрор накунӣ. аз Аллоҳ ҳидоят бихоҳ ва иншоаллоҳ Аллоҳ туро ҳидоят мекунад. ман низ дуо мекунам ки Аллоҳ он гуноҳеро ки ту ба он одат кардаӣ аз ҳаёти ту комилан дур созад, ҳамаи гуноҳҳоятро бибахшад ва туро ба раҳи рост ҳидоят кунад ва туро ба роҳи рост ҳидоят кунад ва туро ба ҷаннат дохил кунад. Омин.